салом духтаро, сазаи нағзаин саломатиётон хубай. Бисёр хоҳиш карда будем ки пастелни билё курпа чизе ки новинка омадагиай нишон диҳад. Марҳамат навори навбатӣ аз бозори Корвонай тарафи Тилобозор байни 9-ум 10-ум дарвоза подвалаш 4-ум қатор аст. ҷама чанд бошид навор дорум. Ина боз ҳам борои новинкашон омадагиай. Нархошон беҳад дастрасай, нархошон хубай. Хостум бо борои новинкарам шумода пешниҳод кунем нархоша. Хулас духтаро, ина намуд сирдиячкора бисёр хоҳиш карда буден. Ҳам қасифатшон зурай ира нархошон 140 сомона. Ина бори навда омадай бисёриёда нарасида буд. Марама духтаракои азиз ҳама намудаш омадагиай 140 сомонӣ. Ина расветкоша бирен чихе хушручаан. Нами ҳама расветкош ҳастай 140 сомон пастелни билёи фасони дуодама. Инчунин ҳамина курпадорош омадагиай. Ина нигоҳ кунен. И курпадорош 170 сомона. 170 сомон аз инам чанд расветка омадагиай. Марамад ина метавонен ки бо хичондан нависен. Вай дора простин дора, дута наулчка дора, курпа дора. Диден? Аҷоиб пададиялник да курпа дора. Мана варианти зимистонаш беҳад хушрӯ бо нархи дастрас 170 сомон курпа дорош. Расветкош ҳаст нависен бо суратоша мепартоян интихоб кунен духтарако ё биёен айпеш бинен хитон. Ана баъд вариантҳои зимистона инчунин ана ин намудаш омадагиай ё плед дора на адёл доран ҳамқа хушрӯ комплекти фасон навлочка простин баъданам хел пледдор ғавсакак нархаш 240 сомон. аз инам чанд расветка ҳаста. Ана ин намудошам хелия мана ина ин намудошам ҳастай 240 сомон. Марама духтарако бинависен бо суратоша мепартоян бинен бовар кунен нархошон дастрасай арзонай бо як бурак биён хитонай пеш бинен. Ана баъд шапарако омадай курпа доран ёям шапаракои зимни омадай духтаро нигоҳ кунен чихе хушрӯ 310 сомон зимни варианташ. Ина туҳфа мебарен хитонда мегирен варианти беҳад хуб инай боша 270 сомон. иш курпадор нест. И летний вариант чай простин дора падиялник дора наулчка дора 270 сомон. Ай боша 320 сомон. Курпадорош 310 сомон. Мана марамат кадом расветка дар кор бинависен бо суратоша мепартоян интихоб кунен. Ана ин намудастай ё чанд сомон. Ям курпа дора инай пададиялник дор нигоҳ кунен хушрӯ 210 сомон. ина варианти фасонак беҳад хушрӯ. Ина чанд сомон. 210 сомон. иям курпа надора иям пададиялник дора нигоҳ кунен пастелни билёи фасон 210 сомон. Айна ё чанд сомон Луи Виттону ина ана ино додама 160 сомон. ана бо дигар вариантошам ҳаст ёшам 160 ана ёям 160 сомон. ай қисми боло чи ана иҷада бо ҳастай додама ҳамаш 160 сомонӣ беҳад фасон. ай тараф чанд сомон рӯбаро аҳа ана иҷада фосфорни ё ҳаста 180 сомон. 4 та наулчка дора духтарако беҳад хушрӯ. марамад биёен бо айпеш як бор тамошо кунен. инчунин курпо ҳаста ина инора бинен духтаро ё простину вай дора на ё чанд план дуодамаш 110 сомон. ай нигоҳ кунен простин дора духтаро дута наулчка дора курпа дора. ина кадом намуда мегирен ягодамаш 80 сомона. ино ҳамаш дуодамаян 110 сомон беҳтарин нарх. ана ино 80 сомона ягодамаш 80 сомон. духтарако биёен ҳатман ин нуқтаи савдоро хабар бигирем бовар дорум маъқултон мешава зеро ки ҳам нархҳои дастрас доран ҳам нархҳои беҳтарин доран интихоби васеъ. ана баъд ин хеле вай астай матрас детский кати болишчаш 50 сомон. ай нигоҳ кунен матрас дора болишча дора дута чиз дора 50 сомон. чанд та расветка марамад аз инам метонен интихоб кунен. дастархоноям ҳастай дастархонашон ҳар хелай биёен бо айпеш бинен духтаро нархоша. ана баъд ана барои арӯсако инихе пастелни билёи фасон омадай диден иқа хушрӯ 240 сомон. нами расветкора ҳамаша доранд. ана баъд иҷада бо ҳаст и чанд сомон иқа хушрӯ ягодамаш 110 дуодамаш 140 духтарако дуодама инами намуд дуодамаш 140 сомонай ягодамаш бошад 110 сомон. инамҷа ҳамаша ина нигоҳ кунен расветкошам қа бисёраш мо бо биёен айпеш тамошо кунен ё ки нависен доставкатон кунанд.
бозори Корвона иҷа я бори дигар такрор кунем тарафи Тило бозор байни 9-ум 10-ум дарвоза духтарако подвал 4-ум қатор. Инаи сердечко чанд сумай? Сердечко 210 сомон. 210 сомон вишивка дураи сердечкаш хушруванд ки борошон. Ина бо биён як бурак биненда дутта расветкаи пасон доранд. Ҳамина сирхаш ҳастай, ҳамина сафедаш ҳастай. Хушругиша бинен. Мана 210 сомона. Марамад биёен. Иҷада бо сачоқчаву палатинцову ҳама чӣ доранд охира бинен. Ина уча бачаҳои фасон доранд. Хулас биёен бо айпеш тамошо кунен нархошона бинен. Боварӣ дору маҳқултон мешава беҳтарин нарх. Палатинцотон ай чанд сум сар меша? Палатинца ай 10 сомон сар меша. На, ай 10 сомон сар мешава нархи палатинцошон то 120 сомона. Ёша бо биёен айпеш хутон бинен духтарако. Боқӣ саломат бошанд. Хайр.